бо шарофати пойдории истиқлолияти давлатӣ ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат дар ноҳияи Шамсинишоин давра ба давра бо бунёду мавриди истифода қарор гирифтани иншооти гуногуни наву замонавии сатҳи некуҳаволии мардум ба тадриҷ беҳбуд ёфта заминаҳои рушди иқтисодиёти ноҳия низ таъмин гардидааст. ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Шамсинишоин бунёди 216 иншоот нақшагузорӣ шуда, то ин давра 115 иншоот сохта ба истифода дода шуд, ки 53% нақшаи тасдиқшударо ташкил медиҳад. айни ҳол дар 57 иншооти дигар корҳои сохтмонию таъмирӣ идома дорад. дар муддати даврони соҳиби истиқлолӣ дар ноҳия садҳо бинову иншоотҳои маъмурию хизматрасонӣ қомат афрохтанд, аз ҷумла роҳу пулҳо аз навсозӣ гардиданд. дар доираи таҷлил аз ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар ноҳия имрӯз корҳои ободонӣ бо маром идома дорад, бо мақсади беҳтар намудани шароити моддию маишии сокинон, инчунин тоза озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳои ноҳия ҳар ҳафта бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳукумати давлати ноҳия дар ҳудуди ноҳия шанбегии умуминоҳиявӣ бо иштироки васеъи аҳли ҷамоатчигӣ гузаронида мешавад. тибқи нақша аз шумораи умумии иншооти бунёдшаванда дар соҳаи маориф 17, тандурустӣ 11, фарҳанг 3, варзиш 17, саноат 25 ва дигар иншоот дар соҳаҳои мухталиф муайян гардида марҳила ба марҳила амалӣ шуда истодаанд. инчунин дар доираи иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ дар ноҳия 190 километр таъмири роҳҳои автомобилгард ба нақша гирифта шудааст. дар ҳамин замина ҷиҳати амалисозии иқдомҳои созанда бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ ва ташаббусу саҳмгузории сокинону соҳибкорон таъмири роҳҳои автомобилгард ҷараён дошта, ин навбат сангфарсозии роҳи мошингарди аҳамияти маҳаллӣ дошта дар ҳудуди деҳаи Даҳбеди ҷамоати деҳоти Терай то маркази ноҳия оғоз гардида, дар ин самт корҳо бо маром идома дорад. тибқи маълумот роҳи мазкур 8 метр паҳноӣ ва 6 километр дарозӣ дошта, раванди корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои зарурии муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия ва саҳмгузории сокинони маҳаллӣ ҷараён дорад. тибқи нақша дар оянда муфаршнамоии роҳи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалишавии лоиҳаҳо дар назар дошта шудааст. имрӯз мо шоҳиди ҳолем, ки дар доираи таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ҷашни байналмилалии Наврӯзи аҷам бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ, мардуми маҳал, сокинони деҳаи Даҳбеди ҷамоати деҳоти Терай, инчунин дастгири мақомоти иҷроии ҳукумати давлати ноҳия ва муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия, роҳи мошингарди деҳаи Даҳбед то маркази ноҳия аз сари нав сангфарш карда шуда истодааст, ки ин боиси хушнудии ҳар як сокини ноҳия мебошад. албатта як мушкилии асосии сокинони ин деҳа аз набудани валангор будани роҳҳо буд ва имрӯз ин мушкилӣ рафъ гардид ва мардум ба ин роҳи ки худ заҳмат кашида соз кардан хушҳолона рафтуомад мекунанд. корҳои ободониву созандагиҳо дар дигар кӯчаву маҳаллаҳо, маркази ноҳия, атрофи муассисаву ташкилот ва шафати роҳҳои мошингард бо вусъат идома дошта, давра ба давра намои зоҳирии ноҳия ободу зебо гардида бо бунёди иншооти гуногун ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ, сатҳи зиндагии сокинон низ то рафт беҳтар гашта истодааст. Шарифҷон Сафарзода, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Шамсинишоин.